ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонанд ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. тобови ҷангори вазни миёна UFC Гилберт Бёрнс боварӣ надорад ки Ҳамзат Чимаев барои ҷангоарони топи вазни миёна конкурент шуда метавонад. ман Ҳамзат Чимаевро ба нокдаун равон кардам ва акнун шумо тасаввур кунед ки Алекс Перейра бо зарбаҳои сахти худ бо Ҳамзат чӣ кор карда метавонад. ба фикри ман зарбаидастони Алекс хеле вазнинанд. ман Ҳамзатро ба нокдаун равон кардам, аммо ӯ ҳоло ҳам ба суроғаи Коста ва Перейра зурӣ карда истодааст. ҳам Пауло Коста ва ҳам Алекс Перейра daстони калон ва зарбаҳои вазнин доранд. ман фикр мекунам ки Чимаев худро ёфта натавониста истодааст, чунки ҳамаи кор барои ӯ хеле зуд рух дода истодааст. ӯ 3 муҳориба гузаронд ва аллакай ситораи калон шуд. пеш Ҳамзат ба ман маъқул буд. ӯ ба ҳама визов медод ва баъд баромада бо онҳо муҳориба мегузаронд, аммо баъд ӯ чеҳраи аслии худро нишон дод. акнун ӯ вазни даркориро кардан намехоҳад. пеш аз муҳориба ҳар гуна проблемаҳо месозад. ба ман ҷангоароне маъқуланд ки ба ҳама визов медиҳанд ва баъд любой муҳорибаро қабул мекунанд, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев ҳам ба Коста ва ҳам ба Перейра визов дода буд ва ҳардуи онҳо барои ин муҳориба розӣ шуданд, аммо бо сабабҳои номаълум ояндаи ин кор хомӯш шуд. тобови ҷангори вазни сабук Бенил Дариуш дар муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни Ислам Махачев ва Александр Волконовский баргузор мегардад прогнози худро дод. ман боварӣ дорам ки Махачев ғолиб мешавад, аммо бояд гуфт ки Волконовский низ имконияти ғолиб шуданро дорад. ман ба ғалабаи Махачев боварӣ дорам ва хеле шодам ки моро чунин муҳориба интизор аст. Махачев ин як муаммое ҳаст ки ҳоло роҳи ҳалли ин масъаларо ҳеҷ кас пайдо кардагӣ нест ва ман мехоҳам ки ин шахс мабошам. ин чизро оиди Алекс низ гуфта мешавад. ягон кас барои шикаст додани Волконовский наздик набуд ба ғайр аз Макс Холлоуэй дар дуюм муҳорибаашон. агар ки муҳорибаи Ислам ва Алекс муҳорибаи наздик шавад, пас ман бо ҳардуи онҳо ҷангидан мехоҳам. ҳамчунин ман бо Чарлз Оливера ва Дастин Порие ҷангидан мехоҳам. умуман ман бо ҳама ҷангидан мехоҳам. ман бо беҳтаринҳо дар ҷаҳон қувваозмоӣ кардан мехоҳам ва бо кадом шароитҳое ки ин кор нашава ман розиам. дар ҳама шарту шароитҳо ман тайёрам ки зидди ҳамаи ин ҷангоарон муҳориба гузаронам, гуфтааст Дариуш. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки довталаби асосӣ барои камарбанд маҳз Бенил Дариуш аст ва фикр мекунам ки маҳз ӯ бо ғолиби муҳорибаи Ислам ва Волконовский вомехӯрад. аллакай рӯзи 15 январ аввалин турнир UFC дар соли 2023 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Насруддин Имавов ва Келвин Гастелло мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни Дэн Иге ва Дэймон Джексон хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир Умар Нурмагомедов зидди Раони Барселос муҳориба мегузаронад ва муҳорибаи онҳо дар вазни 61 кг баргузор мегардад. турнир шаби 14 ба 15 январ баргузор мегардад ва ссилкаи пахши мустақими бепули ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описани видео. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, дар канали мо обуна шавен то боздид хонободи сарбаланд бошен.